тамошобинои азиз, бародарое ки дар YouTube моро тамошо кардесед, хуш омадем ба канали Исмоили Тоҷик. Хоб, дар бораи кори бормон гап мезанем дар навори имрӯза. Сиёриҳо аллакай огаҳ шудагиянд. Мо як ҷои мошинфурӯшӣ кушодагем дар даромадани шаҳри Ваҳдат. Як 500 метр ба дарвозаи Ромид рафтана. Анами заправкаи Кабутай, нафтагаз нависондагӣ, анами заправкаи Кабута, ҳамин плашадкаш ҳам хел гирифтагием нишон теака. Анами плашадкаш ҳам хел гирифтагием ҳаминҷара. Инҷа оварем плакатҳомо назадем, рекламаҳомо назадем. ҷои мошинфурӯшӣ кушодем. Чӣ хелаки? Кадом бародарое ки мошин фурӯхтаниянд, мошиншона мебиёранд, инҷа мо мемунем, видеош мекунем, реклама мекунем, дар бораи мошинаш гап мезанем, рақамҳои соҳиби мошина дар рӯи экран мемонем. мисол тамошобино мебинанд, мошин маъқул шавад, соҳиби мошина занг мезананд, фати соҳиби мошин даговорошона гапошона мезананд, устошона мегиранд, мебиёянд, мошина харидорӣ мекунанд. ранги ҳамин мошинбозор борем. Ҳаминҷаи видеода бест, ҳаминҷаи видеода. Ин инҷада мондагим Карго Транс, кафолат Карго Транс. Ин бародари тоҷики хидмонай аз Москва кадометон ки бороҳӣ карданед камазо қати, ё ин ки ягон борои майда дошта бошед, самолёт қати як рӯзда борошон мебиёд мерасад. А камазо қати бошад 10-15 рӯзда мебиёд мерасад. Адресошон дар метро Котельники, дар Новорязанский шоссе. Оз дар рӯи экран адресошона пурра мемонам. занг занед кадометон ки бороҳӣ карданед, агар боротон бисёр боша, мошинои худшон қати меран боротон айдаҳанд, дари хонатон қабул мекунанд, мебиёранд, равон мекунанд. гуфтем гафо ай Тоҷикистон боротона қабул мекунем. Кафолат Карго Транс бачаҳои ватанӣ хидмонанд, дастгириш кунем. ана баъд дар бораи оне ки бисёри бародарон ман комментариҳоро хондам, мегӯяд Исмоил ҳамаи корро дар ҳамин дунё карди, нашид бо навбати мошинфурӯшӣ ша сар кардӣ. алҳамдулиллоҳ ман ҳамаи корро кардам. ҳо не ки ман ҳамаи корам алҳамдулиллоҳ бурд кардагим, бой додагӣ нестам. ҳамин охирон як куртобхонаи дар Душанбе ки шудам, ҳаминам корам соз шудагӣ буд. Не ки просто ҳамун ҷои куртобхонаи ман снос да халтид, сол ҳамун дом месохтанд, ҳамун дома чапа мекардам, ба ҳамин хотир ман авҷа биромадам. атаки хегире ман алҳамдулиллоҳ чӣ кореро кардам, аллоҳро ҳазор бор шукр мекунам. сол бурд кардагим, алҳамдулиллоҳ кор кардагим. ҳамин шам ки боша иншааллоҳ умед дорам ай аллоҳ ки кором соз мешавад. фақат дуо кунем бародарое ки даштон менависонед, гапои ноҷо менависед, шуморо аллоҳ ҳидоят кунад. ман зарарам дар ягон таи шумо нарасидай, дилам ай хидам 100% пурай ва кӯшиш мекунам дар ояндарам залалма дар миллату дар мардуми тоҷики азизу дар бародару хоҳарои мусалмонам нарасонам. биёед ман адресомона ҷомона нишон метем якбор. чия яке дар ҳамин плашадкае ки мо ҳастем, дар ҳамин плашадка чия инҷа дар заправкаи газ, бензин, мисол солярка, баъд унҷада мошинои электромобилам ҷо кардагиам барои зарядмунӣ. хоб ичша нишон метиҳед, кишки овоз медиёд. хоб ичша нишон метиҳем, дар ин тараф плашадка нигоҳ кунед. инҷада устои газай, гази еврочор соз мекунад. хоб инҷа боша устои хадавой ай мошиноро хадавой мекунанд. хоб унҷада малярни сех ай мошиноро краскаву мисол шпаклёвкау жестянкаву ҳамхели коро. айс боша ҷои масоалишкунӣ ва унҷаш боша вулкансех ҷои баллонои мошинои калона дам кардану баллоноро кле кардану ҳамхели. инҷа шоҳроҳи тарафи хоб вилояти Хатлон, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, тарафи водии Рашт, яъне ноҳияи Ғарб, Нуробод, Тоҷикобод, Тамилдана, ҳамаш ба ҳамин роҳ мегузаранд. таксо бачакое ки ай вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшонен, ай Ишкошиму Рошхала, Шуғнону Рӯшон, Ванҷу Дарбоз, баъд ба ин раҳ бо бачаҳои тарафи Шӯрободу Кӯлобу дар Дангараву мисол ҳамаш ҳамин раҳ хати мегузаранд. бачаҳои Файзобод, Роғун, Нуробод, ис рафтагӣ Ғарму Тавилдараву Тоҷикободу ҳамин то Вахиёра ҳамин раҳ хати мера Ҷиргатол. биёем бародаро, шуморам мошини фурӯшӣ дорем, ё ин ки ягон хонаи фурӯшӣ дорем, ё ин ки ягон магазин дорем, ягон завода, ягон корхонае ки дорем, биёен реклама мекунем. хулоса ҳаминҷара барои рекламакунӣ ки шодагем. ина нигоҳ кунед сараф рафта. о инҷада рекламаи мо задагиай, лави раи калондам рекламаи мо задагиай. он рақамое ки дар уҷа мебинед, ина 336 истангиш 905 ин номрое ҳастае ки барои реклама метавонед занг занед. мисол доми 18 этаҷае ки дуромадани Ваҳдатай, доми назди дарвозаи Ромид меган. хулоса мо як 500 қариб 1 километр дур айда. у кадур нест, ҷои мо намоён ай ба ҳама. баъд нашоти мисол бародарое ки дар Россия мошин дорем, ё дар Россия ягон корхона дорем, реклама карданем,
شما را میتونید گپ زنید در روسیه فرق نداره در کجای باشد شما را میتونید ویدیوهای ماشیناتون یا که آدرس های همون کارخانه‌تون صورت ویدیوش روی میکنین رکلامش میکنین تکشتا میتونید دستگیری کنین برادرها دستگیری شما پیشروی کاربار ما فقط سخنای خوب نوشتن التماس دشنام حقارت همین چیزا در کار است من گفتی گپا کیسه یگان که تنها رفتم نکفتم ای کیسه یگان تا پول نگرفتم هر کار میکنم الحمدلله با مهنت و زحمت خدمت و دعا کنه خداوند کسب کار ما برکت یا منم برادر شما و پیشروی ما پیشروی شما میشه و پیشروی ما و شما پیشروی ملت تاجیک پیشروی وطن عزیزمون الله نگهبان لایک کامنتاری و پادلیت سره فراموش نکنید